тамошобинони азиз, мо дар роҳи автомӯбилгади Данғара Гулистон қарор дорем. Дар километри 37 роҳи мазкур кандани хок ва сохтани хоктепаҳо бо маром идома дорад ки айни ҳол техникаву таҷҳизотҳои махсус бо маром фаъолият карда истоданд ва кормандони маҳаллӣ ва кормандони ҷумҳурии мардуми Чин дар якҷоягӣ бо маром фаъолияти роҳсозиро идома намуда истоданд. Як гузориши шуморо якҷоя тамошо мекунем. роҳҳо дар ҳаёт ва кору рӯзгори одамон мавқеи муҳимро ишғол намуда барои беҳтар кардани ҳамкориҳо ва робитаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ нақши бағоят калон мебозанд. Тоҷикистон аз лиҳози мавқеи ҷуғрофӣ кишвари саросар кӯҳсор ба шумор меравад. имрӯзҳо дар доираи нақшаҳои бузургу созандаи ҳукумати мамлакат ҷиҳати рушди минбаъдаи иқтисодиёти кишвар ва ҳалли масъалаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ дар қатори дигар лоиҳаҳои муҳим бунёд ва таҷдиду азнавсозии роҳҳо ва таъмиру тармими онҳо алалхусус роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявию байналмилалии мамлакат бо суръат идома доранд. дуруд тамошобини арҷуманд, мо ҳузур дорем дар роҳи автомӯбилгади Данғара Гулистон. Бояд гуфт роҳи мазкур 49 километрро дар бар гирифта. Дар ин роҳ ду пул бо дарозии 312 метр бунёд мегардад ки пули якум дар километри сеюм аст ки бо дарозии 212 метр ҳамчун гузаргоҳи дусатҳа сохта мешавад ва пули дигаре бошад бо дарозии зиёда 100 метр дар километри шашуми роҳи автомӯбилгади Данғара Гулистон бунёд мегардад. Албатта ин роҳи мазкур роҳи автомӯбилгади Душанбе Гулистон Фархор Данғараро бо ҳам пайваст намуда барои рафтаҳои мусоиди шаҳрвандон хизмат хоҳад кард. бо мақсади татбиқи лоиҳаи намоишӣ оид ба сохтмони долони сабз санаи 1 ноябри соли 2024 байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки Осиёгии рушд созишномаи грантӣ ба имзо расонида шуд ки тибқи ин лоиҳа таҷдиду барқарорсозӣ ва сохтмони роҳи автомӯбилгади Данғара Гулистон бо дарозии 49 километр ва паҳноии 12 метр ба нақша гирифта шуда аз 4 хатти ҳаракат иборат мебошад ва ҳудудҳои ноҳияҳои Данғараву Восиро дар бар мегирад. Маврид ба зикр аст ки имрӯзҳо корҳои сохтмонӣ бо суръати баланд дар ду басти корӣ яъне шабонарӯзӣ бо маром идома дорад. тамошобини арҷуманд, мо ҳузур дорем дар километри 33 роҳи автомӯбилгади Данғара Гулистон. дар назди мо муҳандис роҳсоз Сафаров Ҷаҳонгир ҳузур доранд ки мехостем баҳри тамошобини арҷуманд муфассалан маълумот диҳанд. Марҳамат, мехостем оид ба лоиҳаи мазкур ва бунёди роҳҳо ва фаъолияти кормандон ва чӣ қадар кормандони маҳалливу хориҷӣ фаъолияти шабонарӯзае ки дар ду маҳалла фаъолият карда истоданд муфассалан мехостем баҳри тамошобини арҷуманд маълумот бидоҳед. Марҳамат. лоиҳаи мазкур бо дарозии 49 километр буда ҳудудҳои ноҳияи Данғара ва ноҳияи Восиро дар бар мегирад. дар лоиҳа 450 нафар коргарони маҳаллӣ ва 80 нафар коргарони хориҷӣ аз ҷумла хитоӣ буда фаъолият мекунанд ки бо 3 вақт хӯроки гарм, сару либос ва маоши хуб таъмин мебошад. айни ҳол дар лоиҳа корҳои шабонарӯзӣ бо маром идома дорад ва зиёда аз 200 техникаву таҷҳизотҳо фаъолият доранд, кор мекунанд. меъёрҳо ва қоидаҳои сохтмонӣ ба дараҷаи яги беи техникии роҳҳо дохил мегардад. аз 4 хатти ҳаракат иборат буда паҳноии қисмати мошингард 75 метр, паҳноии хатти ҳаракат 35 метр, паҳноии роҳ дар маҳаллаҳои аҳолинишин 45 то 66 метр, берун аз маҳаллаҳои аҳолинишин 38 то 109 метр, паҳноии хатти ҷудокунандаи байни роҳ 3 то 11,5 метр, паҳноии роҳи пиёдагард 1,5 то 3 метр ва роҳи дучархагард бошад 3 метрро ташкил медиҳад. мувофиқи лоиҳа як адад пул бо дарозии 114 метр, 2 адад путепровод ё пули дуқабата, қубурҳои обгузар 174 адад, сохтмони тамбадеворҳои бетонӣ бо дарозии 1671 метр, сохтмони тамбадеворҳои гуногун бо дарозии 648 метр, 2 адад гузаргоҳи зеризаминӣ барои техникаи кишоварзӣ, 7 адад гузаргоҳи зеризаминӣ барои чорво, 1 адад гузаргоҳи рӯизаминӣ ва 2 адад гузаргоҳи зеризаминӣ барои пиёдагардон, ҷойборҳои оҳанобетонии канори роҳ бо дарозии 18995 метр, инчунин 3 адад каналҳои бетонӣ бо дарозии 7820 метр, 1350 адад аломатҳои роҳ, равшанидиҳӣ бо дарозии 29045 метр, насби чарвагҳо 4 адад, хонаи модару кӯдак 2 адад, изгоҳҳо бо павилёнҳо 41 адад, таҷзия ва кашидани хатти алоқа бо дарозии 37290 метр, таҷзия ва насби хатти обу корез бо дарозии 22194 метр, таҷзия ва насби системаи обёрӣ бо дарозии 7207 метр, кӯчонидани хатти баландшиддат бо дарозии 413 метр ва 3 адад изгоҳи намоишии пуркунии мошинҳои барқӣ ба нақша гирифта шудааст. Арнатурбов ҳастам, Гулмадов Мирзоамад Сафарович ҳастам. шукрона аз давлати худ мекунем, шукрона аз Тоҷикистон мекунем ки дар ин ҷо бо 3 вақт хӯрок, ҷои хоб таъмин аст, бо маоши хуб ҳаматарафа аст. мо аз Тоҷикистон фахр дорем ки дар ин мулки худ кори фаъолият мекунем.
маврид ба ёдовар аст ки ҳар як ашёбу масолаи сохтмоние ки дар роҳи мазкур истифода мешавад назоратчиёни лоиҳа онро тариқи лабораторияҳои лозима ташхис намуда баъдан иҷозаи истифода медиҳанд ки ин аз мустаҳкамиву устувории роҳ ва эмин аз вайроншавии бармаҳал шаҳодат медиҳад. Айзер Фарҳод муҳандис оид ба масъуле дар озмоишгоҳ. Айни ҳол мо қарор дорем дар озмоишгоҳи лоиҳаи роҳи автомобилгарди Данғара Гулистон ки дар ин ҷо шумо дида истодаед ҳадди мустаҳками масъулеҳое ки аз бетон омода мешаванд муайян карда истодаем. Ба ғайр аз ин дар ин озмоишгоҳ тамоми таҷҳизотҳое ки барои санҷиши маводҳо оиди сохтмони роҳ истифода бурда мешавад муҷаҳҳаз гардонида шуда ҳама гуна маводҳое ки дар сохтмон истифода мешавад аз санҷиши озмоишӣ гузаронда мешавад. Ба ғайр аз ин мо дар ин озмоишгоҳ утоқҳо барои муайян кардани тамғаҳои семент, муайян кардани тамғаҳои арматур ва инчунин озмоишгоҳ барои муайян кардани маводҳои сохтмонӣ оиди қабатҳои асосии роҳ, яъне ки хок ва дигар масъулеҳое ки дар қабатҳои асоси роҳ истифода бурда мешавад аз озмоиш гузаронда мешавад. Ба ғайр аз ин мо бо якчанд озмоишгоҳҳое ки новобаста ба озмоишгоҳи худамон кору фаъолият мекунанд ҳамкорӣ дорем. Бо онҳо оиди истифодаи маводҳои сохтмонии роҳ шартнома дорем. Маводҳое ки истифода мешавад мо бо дигар озмоишгоҳе ки бо онҳо шартнома дорем дар якҷоягӣ аз санҷиш гузаронида хулосаи худро мебаронем. Дар озмоишгоҳи мазкур аз тарафи намояндаи қудратчӣ 10 нафар коргарони маҳаллӣ ва 2 нафар коргарони чинӣ кору фаъолият карда истоданд ва 4 нафар дигар аз тарафи машваратчӣ корҳоро назорат карда кору фаъолият карда истодаанд. бояд гуфт дар лоиҳа 150 мошину механизмҳо ҷалб карда шуда барои иҷро намудани корҳои сохтмонӣ аз тарафи пудрачӣ ва беш аз 400 нафар коргар аз ҷумла 350 нафар коргарони маҳаллӣ ва 60 нафар коргарони чинӣ ки бо сару либос, сева хурду хӯроки гарм, ҷойи хоб ва маоши хуб таъмин мебошанд фаъолият мекунанд. бояд гуфт роҳсозон бо истифода аз техникаву механизмҳои муосир ва имкониятҳои мавҷуда дар ду басти корӣ тавонистанд дар муддати кӯтоҳ ҳаҷми зиёди корҳои сохтмониро бо сифати баланд ба анҷом расонанд. то имрӯз корҳои бартарафсозию омодасозии қитъаҳоиро ба пуррагӣ анҷом ёфта корҳои асосии заминӣ дар аксар минтақаҳо бо суръат идома дорад ва то имрӯз беш аз 4 миллион метри мукааб корҳои заминӣ иҷро гардида дар қисмати дигар ин раванд идома дорад. бинандагони арҷуманд, албатта чӣ гуне ки шумо огоҳ ҳастед, мо гуфтем ки қарор дорем дар роҳи автомобилгарди Данғара Гулистон ва чӣ гуне ки мебинед анаи поён чӣ қадар пастӣ аст ва бояд анами пастӣ баробар ба анами роҳ шавад, яъне ҳамин чуқуриро бояд пур карда баробари анамин баландӣ шавад, яъне ҳамин чуқурӣ ки мебинед бояд ҳамин баробар шавад ба анамин роҳ рост шавад. илова бар ин истеҳсоли ҷойборҳои оҳану бетонӣ низ дар аксари минтақаҳои роҳи мазкур ба нақша гирифта шуда 70% онҳо омода гардидаву истеҳсоли боқимондаи онҳо ва дигар масъулаи лозимаи роҳ дар заводи истеҳсолии муваққатии лоиҳаи Данғара Гулистон бо маром идома дорад. зиёда аз як сол мешавад ки мо дар ин лаборатория фаъолият мекунем. бояд гуфт ки ҳар як масъулаи сохтмоние ки барои сохтмони роҳи автомобилгарди Данғара Гулистон истифода мешавад аз лаборатория гузаронида баъдан иҷозат медиҳем ки барои сохтмони роҳ истифода баранд. лабораторияҳои мо масъулаҳои сохтмонӣ аз ҷумла семент, арматур, хокаҳое ки барои қабатҳои мунфаришнамоии роҳи автомобилгард истифода мешаванд ва дигар масъулаи сохтмониро пурра ташхис намуда марка ва сифати онро муайян мекунад. дар охир ҳаминро ёдовар мешавам ки мо дар ин ҷо бо бародарони тоҷикамон ҳамчун дӯсту бародар дар як роҳ фаъолият менамоем ва барои пешрафти Тоҷикистони азиз саҳми худро мегузорем. таҷдиду барқарорсозӣ ва сохтмони роҳи автомобилгарди Данғара Гулистон бозгӯи сиёсати созандаву бунёдкоронаи ҳукумати мамлакат мебошад ки роҳи мазкур дар оянда барои рушди иқтисодӣ, беҳтар гардидани хизматрасонии нақлиётӣ, коҳиши вақти сафар ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум заминаи мусоид фароҳам меорад. Наҷибуллои Ҳомиҷон, роҳи автомобилгарди Данғара Гулистон.